асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи ҳазорчашмаи ноҳияи деваштеш коргоҳи коркард банду басти хуч ва намудҳои қурути ҷамъияти дорои масоҳияташ маҳдуди меваҳои ҳазорчашмаро ба истифода доданд. коргоҳи коркард бандубасти меваҳои ҳазорчашма бо саҳми соҳибкори ватанӣ Наим Худойбердиев дар замини иншооти мавҷуда пурра таҷдиду азнавсозӣ ва муҷаҳҳаз гардонида шуд. иншоот дар масоҳати 432 метри мураббаъ ҷой гирифта, бо баҳрабардории коргоҳ 10 нафар бо ҷойи корӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як рӯз то 1000 дона маҳсулоти коркардшудаи хуш дар зарфҳои шишагӣ мебошад ва иқтидори солонаи он то 36000 дона маҳсулоти тайёр баробар карда мешавад. васфу насби маҷмӯи таҷҳизоти технологии коркард бандубасти меваи хуш настаран имконияте дар маҳалли истеҳсол наздик ба роҳ мондани коркард ва бандубасти ин меваи табиию шифобахши Тоҷикистон мебошад. хуш меваи манфиатбахш буда кишоварзону соҳибкорон ва аҳолӣ таи солҳои охир ба зиёд кардани майдони боғплантатсияҳои хуш ноил шуда истоданд. ин ба хоҷагиҳо ва ба аҳолӣ даромад меоварад ва бо таъсиси чунин корхонаҳои коркард даромади иқтисодӣ якчанд маротиба меафзояд. дар хоҷагии деҳқонии меваҳои ҳазорчашма боғи хуч таъсис дода шуда ҳосили он пурра дар коргоҳ коркард мегардад. ҳамчунин дар коргоҳ коркард ва бандубасти якчанд номгӯи дигари меваҷоти кӯҳӣ, растаниву гиёҳҳои шифобахш ба роҳ монда шудааст. коркарди зирк, чойкаҳак, кокутӣ, барги зуф ва дигар маҷмӯъ зиёда аз 10 намуди гиёҳҳо муаррифгари боигариҳои кишвар аст. дар саҳни коргоҳ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо маҳсулоти тайёри корхона, номгӯю намудҳои зиёди меваҷот, гиёҳу растаниҳои шифобахши табиӣ шинос шуданд. бояд гуфт ки табиати Тоҷикистон бою нотакрор буда ҳоло беш аз 1800 навъу намуди чунин гиёҳу растанӣ маъмул аст ва барои солимии аҳолӣ бояд васеъ истифода карда шавад.